Поэтому Читавре ки ҳафтаномаи российская газета иттилоъ медиҳад, раиси партияи либерал-демократи Русия Владимир Жириновский оиди нияти истилоъкунии Тоҷикистон иброз намуд. Тибқи гуфтаҳои депутати парлумони рус дар соли 2036 ӯ аз сиёсат меравад, вале пеш аз рафтан мехоҳад Озарбойҷон ва Тоҷикистонро ба Русия ҳамроҳ намояд. Чунин баёнот аллакай дар сухани видеоии Жириновский нашр шудааст. бо сухани видеоӣ ӯ ният дорад санаи 1 майи соли 2036 дар назди 200 000 ҷамъшудагон дар майдони Сурх баромад намояд. Ман меравам, вале аз паси худ ҷойнишин намегузорам, зеро замони демократияи рӯи рост фаро расидааст. ҳукумати Русия низ бо иштироки шӯрои давлат ва шаҳрвандон бунёд шудааст, ки бо воситаи интихоботи интернетӣ аз ҳама шоистагонро интихоб намудаанд. чунин тартиботро дар ҳамаи шохаҳои ҳокимият ҷорӣ намудем. ба мо Кумитаи марказии интихоботӣ, шӯъбаҳои марказии интихоботӣ, назораткунандагон, аъзоёни комиссия, варақаҳои интихоботӣ лозим нест. миллиардҳо бояд сарфаҷӯӣ шавад, гуфта шудааст дар сухани видеоии Жириновский. бояд қайд намуд, ки баёноти мазкури миллатчии асосии сиёсати Русия ҳарчанд як амали бемаънӣ ахмақона аст, вале дар ҳақиқат такаббурии Русияро оид ба барқароркунии назорати мустамликаи кишвари Тоҷикистонро ошкор ифода мекунад, ки аз охирҳои асри 19 шурӯъ намуда, муддати зиёда аз 100 сол дар истилои аввал подшогии Рус, сипас дар истилои Иттиҳоди Шӯравӣ қарор дошт. мутахассисон қайд мекунанд, ки чунин баёноти таҳқиромез нисбати мардуми Тоҷикистон аз ҷониби мансабдорони тоҷик бидуни изҳори раддия нисбати баёноти мазкур бо сабаби он шуда истодааст, ки худи режими Раҳмон муҳофизаткунанда ва роҳнамоии манфиатҳои империягии Русия мебошад. Российская военная база в Таджикистане. Срок его действия обозначен до 2042 года на 30